дуруд ба ҳаводорони каломи бадеъ. хуш омадед ба саҳифаи 1000 китоб. китоби навбатие ки дар саҳифаи 1000 китоб маълумот медиҳем таҳти унвони интеграл дар ҳалли масъалаҳо ки ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20-солагии омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таҳия шудааст. муаллифони китоби номбурда маҳкамов маҳмадҷон, зулфонов шаҳриёр ва авезов раҷаббек, муҳаррир талбаков мебошанд. китоб зери назари доктори илмҳои физикаю математика профессор ҳасанов Юсуфалӣ ба чоп пешниҳод шудааст. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2021 омода шуда аз 172 саҳифа, яъне 10,75 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаи дарунии китоб якранга буда муқовааш ранга мебошад. дар китоби номбурда оид ба интеграли номуайян, интеграли муайян ва интеграли ғайрихос маълумотҳо дода, ҳалли масъалаҳо зиёд бо ҳаллашон оварда шудаанд. инчунин дар дастур татбиқи интеграл дар ҳалли масъалаҳои геометрӣ оварда шудааст. дастури мазкур дар раванди таълими мавзӯи интегралҳо ва барои гузаронидани машғулиятҳои мустақилонаи донишҷӯён ва худсанҷии онро ёрӣ мерасонад. ҳалли масъалаҳои овардашуда барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ҳамчун раҳнамои методӣ шуда хизмат карда метавонад. китобро метавонед аз махозаҳои китоб дастрас намоед. ин буд маълумоти мухтасари библиографӣ дар бораи китоби интеграл дар ҳалли масъалаҳо ки соли ҷорӣ чоп шуд. хайр, то боздид дар саҳифаи 1000 китоб. ҳамкорони азиз, мо ба дастгирии шумо ниёз дорем. обуна шудан ин дастгирии шумо барои боз ҳам рангоранг шудани саҳифаи 1000 китоб хизмат хоҳад кард. яъне танҳо тугмачаи подписатсаро пахш намуда кофист. хайр.